шаҳри панҷакент бо номинатсияи сӯзанӣ ба узвиёти шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ пазируфта мешавад. бояд гуфт ки ҳунарҳои мардумӣ муаррифгари кишвар маҳсуб меёбанд. онҳо беҳтарин ва холистарин анвои санъат буда ҳамеша ба ҳаёти инсон алоқаманду диди эстетикии халқро таҷассум мекунад. агар ба таърихи гузаштаи хеш назар афканем, дар осори адибони мо ҳазорсолаҳо пеш аз ин дар бораи ҳунарҳои мардумии мо сухан меравад ва он ҳама то замони мо омада расид. аз ин бармеояд ки мардуми тоҷик тӯли асрҳои зиёд дар рушду нумӯи илму фарҳанг ва ҳунари башарӣ саҳми арзанда гузоштааст. раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ҳайати комиссияи баҳодиҳии шӯрои байналмилалии ҳунармандиро ки бо даъвати мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва мусоидати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба Панҷакент омаданд, ба ҳузур пазируфт. ҳайати шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ аз муовини раиси минтақаи Осиё ва Уқёнуси шӯро Сандип Кумар, коршиносон Паула Манфреди, Соника Кар ва узви шӯро аз Тоҷикистон Абдуқаҳҳор Ҳамдамов иборат буда, бо мақсади баҳодиҳӣ ба пешниҳод ҷиҳати пазироии шаҳри Панҷакент ба узвияти ин шӯро дар номинатсияи сӯзанӣ дар шаҳр қарор доштанд. зимни мулоқот ба меҳмонон аз таърихи қадимаи ҳунармандӣ ки намунаи бузургаш бостоншаҳри Саразм чун маркази ташаккули кишоварзии ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷикон мебошад, дар заминаи дастгирии ҳунармандӣ аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди бесобиқаи он дар шаҳр, анъанаи сӯзанидозӣ, ташкили марказҳои ҳунармандӣ, дастгирии давлатии онҳо иттилоъ дода шуд. ҳайати шӯро таъссуроташонро аз боздид аз Тоҷикистон аз ҷумла шаҳри Панҷакент баён дошта, мақсаду вазифаҳои ин ниҳоди байналмилалиро шарҳ доданд ва изҳори қаноатмандӣ карданд ки ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби давлат ин ҷо дастгирӣ меёбад ва ин барои қабули шаҳр ба шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ заминаи боэътимод хоҳад буд. шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ ниҳоди байналмилалиест ки 60 сол боз фаъолият дошта, 108 давлати сайёра ба он шомил буда, 74 шаҳр чун шаҳри ҷаҳонии ҳунармандӣ дар заминаи навъҳои ҳунарҳои мардумӣ ба он пазируфта шуданд. аз Тоҷикистон то кунун шаҳри Истаравшан 2 сол қабл бо ҳунари корсозӣ ба он шомил шуда буд. шиносоии ҳайати баҳодиҳии шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ дар ҳайати муовини раиси минтақаи Осиё ва Уқёнуси Ороми шӯро Сандин Кумар, коршиносон Паула Манфреди, Соника Кар ва узви шӯро аз Тоҷикистон Абдуқаҳҳор Ҳамдамов ки бо даъвати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва мусоидати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баҳодиҳӣ бо пешниҳод ҷиҳати пазироии шаҳри Панҷакент ба узвияти ин шӯро дар номинатсияи сӯзанӣ ҳамчун шаҳри ҷаҳонии ҳунармандӣ аз шаҳри Панҷакент дида намуда, ба намунаи ин ҳунари қадима ва анъанаҳои мардумӣ шинос шуда ба он баҳои баланд доданд. ҳайати комиссияи баҳодиҳии шӯро аз намоишгоҳи сӯзанӣ дар кохи лоиқ, маркази сӯзанӣ, маркази куловгарӣ дар хона ва коргоҳи ҳунармандон бо намунаи ҳунарашон ва аз осорхонаи таърихии кишваршиносӣ ба номи Абабуллоҳи Рӯдакӣ бо ёдгориҳои таърихии шаҳр дида намуда, комиссияи баҳодиҳӣ тибқи дархости ирсолшуда таърих, анъана ва густариши ҳунари сӯзанидозиро дар шаҳри Панҷакент дида ва омӯхта, бо намунаҳои он маҳсули дасти бонувони ҳунарманд шинос гардида, хулосаашонро ба шӯрои байналмилалӣ пешниҳод менамоянд. меҳмонон аз Саразми Бостон ки таърихи беш аз 5500 соларо дороз шинос карда, ба худ таъсироти хеле нек бардоштанд.
дар даромадгоҳи кӯхи фарҳанг ҳунарҳои хеле зиёд аз ҷумла сӯзанидӯзӣ, қуроқдӯзӣ, зарддӯзӣ, кашидадӯзӣ ки ба марази тамошо гузошта шуда буд, дида намуда баҳои баланд гузоштанд. дар ин коҳ ки бо ташаббуси аълочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон «Уктам Бобоев» ансамбли дугонаҳо таъсис дода шудааст, бо маҳорати баланди касбии хеш меҳмононро дар ҳайрат гузоштанд. осорхонаи ҷумҳуриявӣ ба номи устод Абдуллоҳи Рӯдакӣ ки бозгӯи таъриху тамаддун ва фарҳанги волост меҳмонон ташриф оварданд.
бо дастгирии мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент маркази ҳунармандии сӯзанидозӣ таъсис дода шудааст, ки дар он ҳунарманд биби Нисо Раҳмонова фаъолият мебарад. аз тариқи ҳунари хеш гуфт, ки солҳои пеш сӯзаниву зардеворӣ, чодару тахтапӯш, болинпӯшу рӯйҷо ва дигар ороиши хонаи арӯсон ҳатман дастдӯз буд. духтаракон орзуҳои ширини худро бо риштаҳои рангини гарму рӯшан дар ҷиҳози арӯсии худ нақш менамуданд ва бовар доштанд, ки гулдӯзӣ касе зеботар барояд дар зиндагӣ хушбахттар мешавад. сӯзанидозӣ дар вуҷуди шахси ҳунарҷӯ пеш аз ҳама сабру таҳаммул ва зебоиписандиро, ки асоси хушбахтист, тарбия мекунад. дастранҷи ҳунармандон дар хатсайрҳои сайёҳӣ, дар чорабиниву фестивалҳои байналмилалӣ, дар намоишгоҳу осорхонаҳо, дар филму барномаҳои телевизионӣ муаррифӣ шуданду ҳаводоронаш аз хушҳунариву зебоиофарини ӯ қаноатманду сарфарозанд. маҷмӯи чойхонаи сайёҳат бо тарҳи меъморӣ писанди меҳмонон гардид. дар бозор, ки либосҳои арӯсӣ бо духти гуногуни миллӣ ба фурӯш гузошта шуда буд, ба меҳмонон хеле писанд омад. ҳангоми сафар меҳмонон мазори шарифро зиёрат намуданд. маркази омӯзиши ҳунарҳои мардумии ҳунарманд Соҷида Ҷалолова аз рафти кор ва нозикҳои касби хеш маълумот дод. духти либос ва бо тарҳи миллӣ омода гардидани онон хеле зебову гуворо ва бозгӯи анъанаҳои миллӣ буд, ки ин ҳам барои меҳмонон қобили қабул гардид. ҳунарманд Мавлуда Абдурахмонова, ки ҳамчун зардӯзи моҳир шинохта шудааст, ҳунарҳои дастии хешро ба маърази тамошо гузошт. ин ҳунар барои меҳмонон низ хеле писанд гардид. яке аз ҳунарҳои машҳуре, ки дар байни тоҷикон аз қадим маъмулу маъруф кулолӣ мебошад. кулолӣ ҳунари воло буда усулҳои коркарди гилро дар бар мегирад. устод Тиллобой, ки яке аз ҳунармандони машҳур аст, ҳамчун кулолгар ҳунари хешро ба меҳмонон муаррифӣ кард. ороиши хонаи арӯс, ки бештар таҷассумгари фарҳанги волои тоҷикист, меҳмонон аз дидани сӯзаниҳои дастидӯз изҳори қаноатмандӣ намуданд. умед аст, ки бо дидани ҳунарҳои мардумӣ, корҳои дастии мардуми шарифи Панҷакенти Бостон, шаҳри мо ба номинатсияи сӯзанӣ ба узвияти шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ пазируфта хоҳад шуд.
намояндагони шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ дар ҳайати муовини раиси минтақаи осиё ва уқёнуси ороми шӯро Сандип Кумар, коршиносон Павла Манфреди Соника Кар ва узви шӯро аз Тоҷикистон Абдуқавр Ҳамдамов ки бо давлати мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва мусоидати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баҳодиди пешниҳод ҷиҳати пазирои шаҳри Панҷакент ба узвияти ин шӯро дар номинатсияи сӯзанидозӣ дар шаҳр қарор доштанд, бо иштироки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо рӯзноманигорони воситаҳои ахбори оммаи маҳаллӣ ва ҷумҳуриявӣ нишасти матбуотӣ баргузор намуданд. зимни нишаст ба хабарнигорон иттилоъ дода шуд ки шӯрои байналмилалии ҳунармандӣ ташкилоти ғайритиҷоративу ғайридавлатӣ буда соли 1964 ҳамчун ниҳоди созмони ЮНЕСКО таъсис шудааст ва ҳадафаш пешгирӣ аз байн рафтани намудҳои ҳунарҳои мардумӣ, ташкили ҳамоиши байналмилалии ҳунармандон, табодули таҷрибаи онҳо ва дастгирии ҳунармандон буда аз соли 2014 ҳамчун барномаи шаҳрҳои ҷаҳонии ҳунармандиро бо мақсади эътирофи саҳми шаҳрҳо дар рушду нигоҳдошти ҳунарҳои мардумӣ ва мусоидат ба такомули он роҳандозӣ менамояд. тавре гуфта шуд, ҳоло 108 давлат ба узвияти шӯро пазируфта 74 шаҳр аз кишварҳои узв чун шаҳри ҷаҳонии ҳунармандӣ эътироф шуданд. гуфта шуд ки шаҳри Панҷакент бо дастгирӣ ва мусоидати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои пазируфта шудан ҳамчун шаҳри ҷаҳонии ҳунармандӣ дархост пешниҳод намудааст ва онҳо чун узви комиссияи баҳодии шӯро ба Панҷакент омаданд. ҳайати комиссия тибқи дархости ирсолшуда таърих, анъана ва густариши ҳунари сӯзанидозиро дар шаҳри Панҷакент омӯхта, бо намунаҳои он маҳсули дасти бонувони ҳунарманд шинос шуда хулосаашро ба шӯро пешниҳод менамояд. дар нишаст ҳамчунин аз таҷрибаи шаҳри ҷаҳонии ҳунармандӣ бо намунаи ҳунарӣ корсозӣ соли 2004 эътироф шудани шаҳри Истарафшан низ ба хабарнигорон нақл карда шуд. дар нишасти матбуотӣ аъзои ҳайати шӯро ба саволҳои хабарнигорон посух гуфтанд.